Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, подписчикои канали ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман подписатсия кардистен, шуморо ҳам хуш омаден дӯстони азизи ман. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани самбусаҳои сер варақа пешкаш мекунам. Марҳамат тамошо кунен. Иҷа бошад 4 та звола гирифтагиюм, 100 дона самбуса кардагиюм. Ба ҳамин хотир 4 звола гирифтагиюм, 2 звола 1 та кардагиюм. Маҳсулоташ боша об, 3 дона тухм дар кӯрай, 2 қошуқ намак, 2 қошуқ рӯғани алена дар кӯраю ба орд дар кӯрай. Ин самбусаҳо боша заказ кардаги будам. Барои тӯй, барои ҳамин бисёртара кардаги будам да. Ин иҷа боша гӯшта қима кардагиюм, фарш тайёр кардагиюм. Барои фаршмон бошад пиёз, гӯшт, приправа, намак, рӯғани алена, камтарак об андохтагиюм. Ин иҷа бошад зволаи сахтакак шӯридум, ба 4 қисм тақсим мекунем. Ай сабабе ки дар влогом самбуса бисёрай, бисёри баъд самбуса заказ мегирам. Ба ҳамон хотир хай тарзи шӯриданашро нишон надодум, не ки нишон додум ки маҳсулоти ҳамун тестада чӣ дар кӯрай да. Инам хе ба сурфара партофтуму, инам хе хушрӯ када зволаҳоро хе тунук када гирифтум. 4 таам хеле тунук када гирифтум. 2 зволае бошад 1 та кардагиюм. Ҳамин 2 зволаи 1 та ки кардам 50 дона шудаг да. Бо 2 зволаи дигаршам хе тунук кардам, рӯған када гирифтум. 100 дона самбуса шудагиай да ҳамагӣ. Ха тарзи рӯғанкуниш, тарзи мақсад шӯриданаш ҳамаш ҳамин 2 влог пеш партофтагиюм, самбуса партофтагиюм. Просмотрош ҳам хе хушрӯ шудагиай ки 33-34 ҳазор та одам дидагиай да. Ин влога бошад дар шав тайёр кардагиюм. Ҳозир гӯш мекунам. Овозои ҷондоракҳоям омадай. Занҳои муҳтарам, иҷода боша як хоҳаракмонро ба шумо муаррифӣ мекунам ки курси забонҳоро меомӯзонад. Айни ҳол бошад забони русӣ курс кушодагиай апаи хоҳарои мо омӯхта истоданд. Ҳозир бошад барои рафтан омадани мо забони русӣ ҳатмист. Бисёри занҳои мо дар ғарибияй. Фарзандҳоро мактаб мебаранд, садик мебаранд. Вақте ки забони русиро надонем, азоб мекашем. Барои забони русиро омӯхтан завқ дар кӯрай, ҳавас дар кӯрай. Барои ҳамоин ай хоҳаракмон бо нархи дастрас забони русиро барои шумо меомӯзонад. Бонувони муҳтарам, дар хона нишаста забони русиро аз худ кунед. Марҳамат, ба рақамҳои рӯи экран буда нависед. Ин хоҳарҷонмон бо озмун метиҳад. Баъди ҳар як моҳе ки дарс метиҳад, савол-ҷавоб мекунад. Кадом шахсе ки ғолиб мебирояд, ҳамон одама як моҳи дигар бе пул дарс метиҳад. Як моҳ пеш ҳамин хоҳарҷонмонро рекламаша монда будем. Бисёри одамо рафтиянд, бисёри хоҳарҷону апаҷону рафтиянд, дарс омӯхтиянд. Инам иҷода одзифошуна мемонам. Бинен забони русиро чӣ хел омӯхтагиянд, чӣ хел хурсанд, дуо дода бо баромада аз группашон мераванд. Чандта апаи хоҳарро раҳматнома навистиянд. Даже навистиянд ки мо дар хона нишаста забони русиро намедонистем. Барои документ, барои ҳама корҳоямон шавҳаромонро мегуфтем. Хурсанд шудиянд ки забони русиро аз худ кардем. Барои ҳамо апаҷону хоҳарҷоно ба рақамҳои рӯи экран буда нависен, забони русиро аз худ кунен. Бовар кунед, бисёри подписчико ай ҳамин ман номероро гирифта ҳамин Иродаҷонро навистагиянд. Меган ҳам хе хушрӯ ёд метиҳад ки мо свободна мақсад дига забони русиро гап зада метонем. Мактаб мерем, садик мерем, ба ҳазур гап мезанем. Раҳмат апаҷон ки ҳамин навороя мебурорею, номерои ҳамин апаи Иродаро мегирем. Бо чандтаи дига комментариёда навистагӣ буден. Ина духтарҳо номерои Иродае мондагию марҳамат гирен, нависен, забони русиро ай худ кунен. Иҷода чӣ хеле ки диден самбусаро тесташа хай тунук кардагиюм. Дар қабаташ боша рӯғани алена, қати рӯғани яхаи гов алдараш кардагиюм, об кадаги алдараш кардагиюму хай ба печонда гирифтум. Инам хай зволачакода буриду майда кардум. Инам хай хушрӯ када тунук мекунем. Ина бинед чӣ хел сер қабати хушрӯ омадагиа духтарҳо. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барои ин қадар дастгириётон, барое ки канали манро интихоб карден, комментариҳои беҳтарин менависен, дар видео лайк мемонен. Ай ҳамаи шумо миннатдорам, подписчикои беҳтарини ман, апаҷону хоҳарҷонои ман. Ҳар куҷое ки бошед, худоҷон ёру мададгоратон бошад. Ман хурсанд ҳастам ки ин қадар обуначиҳои беҳтарин дорам. духтароне ки бе подписат тамошо мекунен, духтарако подписатсия кунену ба тамошо кунен. Влогои беҳтарина иншоалло бо влогои нағз ай пеша иншоалло. Иҷа боша апаҷону хоҳарҷонои ман, камакак хай наворум ториктар омадагиай. Ба кадом хотир ҳамин тестаи самбусаро соати 8 бегах шӯридум. Вақте ки заказ кардам хай корум бисёртара ки буд, ба хотири ҳамон шаб дакадагиюм. Соати 8 шӯридум, то зволае хай гирифтум, тунук кардум, фаршро тайёр кардум. Ҳам хай соат 12 қариб 1 шуд. То самбусаи пухта шудум, соат 5:30 саҳар шуд. Бомдода хай
гуфти вай гапо ки ҳамаи самбусакҳои хай пухта шудагиам дар ҳамиҷа. баъди зволаитуна кадан бошад, фарши тайёр кардагима дар ҳамин зволачаҳко мемонему, печонда мегирем. баъд духтаро ин самбусаҳо барои ҳамин тӯй заказ кардаги буданд. Набираи амаам шукадак, духтари амаам, духтарша мақсад оиладор кадак. Ба ҳамон хотир хай тайёр кардам самбусара. Ба уҷа рафтум, бовар кунед, як гала подписчикома дидам, хурсанд шудам. гуфтанд влоги оилавӣ мехостем як бор бинем та. Гуфтам хеле вай кадан, хай дидем, хурсанд шудем. самбусаот меган аҷоибот мебиёяд, мепазӣ чихел хушрӯ мебиёяд. чихел мекунӣ ки самбусакҳои мақсад пухтагӣ дами хушрӯ мебиёяд. инамҷа хай нишон метим ки духтарако, афаҷону хоҳарҷонои ман, инамҷа хушрӯ када ҳамаакша ман нишон метим. Ягон мегум ку дар влогҳои ман ягон сир байни ману шумода неста. Чизе ки ҳастай хушрӯ када ман шумода нишон метим, афаҷону хоҳарҷонои ман. Инам хай бинед самбусаҳоя печондум дамакай. ҳамин фаршам бисёр андозе дами хушрӯ мебиёда. болош да боша, инамҷа тухмаш шикастам, хушрӯ када якҷоя кадагиёму дар болош мешакем. ай болош боша кунҷит кадагиём да. хай шумода чихеле ки маъқулай дошта бошед, сиёҳдона кунед, дошта бошед кунҷит кунед. инамҷа ман кунҷити сиёҳу зард якҷоя кадагия ҳамуна кадагиём. баъне ки духтаро самбусае вақте ки дар духовка монед, дараҷаи баланди бада намонед. инами 280 дамонед, хушрӯ када худаш. инам хай ҳам дурунош мепаза, ҳам оста дам мекунаю, резона ки хушрӯ мешада. ҳамин духтаро вақти градусша баланд дамондем ки хомсӯзаки шуд ва хушрӯ дам намекунад. инамҷа хай ду намуд кадагиём. иҷа боша самбусаи туркӣ кадагиём нимша. Не ки вақт наёфтам, бовар кунед, навор кунам, шав шуд, кӯдаком хор рафтанд, худам тарсида. хай кӯдако дар ҳам кухони ман калон 8 метра кухонӣ дорам. нимуш ҳамин кухони гарнитур задагӣ, ҳамин маҳсулотора мондагиаю. ақибушда боша тапчанай, тагуш подвалай, болош ҷой мешиштагӣ. ҳамҷода хай кӯдако хоб кардану ман тайёр кардам. иҷа боша самбусара хай пухтем, саҳар шудак. хай коракома кардаму бахестем, тӯй даъват кадаги буданд, тӯй рафтем. инҷа тӯй рафтам, хай дуромадам ҳавлишон якам кам бои сисил навор кадагиём. инҷа дуромадам ки қудоҳоям дуромаданд. инҷа налиҳои қудоҳое овардианда. дастархонаи қудоҳо ҳамиҷа ба хай камтар навор кардаму. хай камакак арӯсам навор кадагиём, рақсу бозиёшон буд, хай якам мумкин нест вая мондан. хай инҷа кам навор кадагиём, хай тамошо кунем. апаҷону хоҳарҷоное ки дар ғарибиен, Тоҷикистона ёд кадаген, ина хай влога тамошо кунем, Тоҷикистона ба ёд биёрем. худои меҳрубон ҳамаҳактон соғ саломат ба ватанмон баргардем. худоҷонам хеле тӯё кунем, ба орзу ҳавастон ҳамаактон расем. мояму шумоям апаҷоно. иҷа боша арӯсакмон аз салон омадак. иҷа кӯдакора бинед чақар хурсандӣ доранд. ҳамин тӯй як чизе ҳастае ки ҳама хурсанд мешавад, хо калон, хо мақсад кӯдак, ҳамашон хурсанд мешаванд. иҷа боша хай ҷиянчамона вай кариста буданд, фотосессия кариста буданд, суроят гирифтаиста буданд. хай ман ками навор кардам. иҷа боша навора ба анҷом мерасонам. хайр дӯстони азизи ман, то навори оянда. худо нигаҳбони мову шумо.